25 марти соли 2026 аст. Мову шумо қарор дорем дар деҳаи Баҳор, Баҳори ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Имрӯз ташкилкунандаи ин маъракаи бошукӯҳи бозиҳои миллӣ ва пойгаву бузкашӣ Тӯйчи Қассоб ва фарзандонашон, акои Саид Қассоб, акои Офарин, акои Туғралбек, соҳибони асп бо номи Чилмеҳроб ва Шафақи номдор, мо ҳамаи шуморо аз номи соҳибмаъракаҳо хушомадед мегӯем ва аз номи шумо ба соҳибмаъракаҳо ташаккури зиёд ва дар рафти ин бозӣ муваффақияту музаффарият хоҳон ҳастем. Ин маъракадорон яке аз шахсиятҳое ҳастанд, ки дар тамоми бозиҳои бузкашӣ барои пешрафт, ташкилӣ дасти худро дароз кардаву хизматҳои шоёни худро дареғ намедоранд. Мо боре ҳам мушоҳида накардем, ки соҳибони ҳамин асп дар ягон маърака бетартибӣ, беодобӣ ё ҷангҷол ё кашмакаш карда бошад. Аз тамоми шумо паҳлавонон, чобуксаворон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад: имрӯза бозӣ бояд аз дигар бозиҳо фарқ дошта бошад, зеро мову шумо дар арафаи ҷашни миллии Наврӯзи Аҷам қарор дорем, ки ин бо ибтикор, бо меҳнату заҳматҳои шабонарӯзӣ, бо ташаббусҳои Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳонӣ гардидааст. Тамоми шуморо, хурду калон, пиру ҷавонро бо ин ҷашни бузурги миллии тоҷикон ва тоҷикони кулли ҷаҳон табрику муборакбод мегӯям ва хушомадед, нури дидаву тоҷи сар мехонад. Толибилмон, мактаббачаҳое, ки аз дуру наздик ва дар ин деҳа қарор доред, мана ин ҷо директори муассисаи умумии миёнаи ҳамин деҳа 82 82 муроҷиат карда истоданд: мобайни давра нафароед, ҷони худатонро дар хатар нагузоред. Паҳлавонову аспсаворон, марҳамат кунед, назди марра омадан гиред, бозиро оғоз мекунем. تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. هداك هذا كلام ربنا برزاق وجميع ما قدام الأنبياء والمرسلين، خصوصا خالق صلاة محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وبنا من السلام. پروردگار، الله توفیق، خوب توفیق و دین توفیق، لکل توفیق، کامل توفیق و لما توفیق. اول خدا، آخر خدا، ظاهر خدا، باطن خدا، چهار پیر شریعت، آدم علیه السلام، نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، محمد علیه السلام، جميع پیران، پیران کامل، پیران شریعت، پیران برا استادان کسب، استادان ارواح اولیاء، انبیاء، وقت سویش کار. Салом алейкум дӯстони азиз, меҳмонони муҳтарам, тамоми кулли тамошобино, полвона ҳама ба иди Наврӯз, ки бо заҳматҳои ҷаноби олии байналмилалӣ шудааст ва тамоми дунё ҷашн гирифтааст, муборакбод мерам ба ҳаматон. Тани хотири ҷамъ, хонатон обод бошад, сиҳат саломат, тинҷон бошед. Ва аз номи федератсияи пойгаи бузкашии шаҳри Панҷакент ва аъзоёнаш ва муовинонаш ба Саидҷон, мана акои Тӯйчибой додарашон раҳмати калон, ки имрӯз як наврӯзии хеле зуд ташкил карданд. Ташаккури зиёд, ако. Худо хоҳад, рӯзи 28-ум бо тӯҳфитонро мо алоҳида метиҳем. Полвоно бозӣ ҳама медон аз сари даст, ягон гапи зиёдтиш нест. Ҳамин дари майдон ки пеши дар одаму даромад, така бекор хушбурод хел пушти вай буда қабристон ро дуи фотиҳа кардем. Барои ҳаматон сиҳат саломату тинҷамону кушоиши кор ҳаматон батиҳад. Бозӣ хушу хурсандӣ кор рафтан. Аллоҳу акбар. Хеле чӣ вай рӯйхат суолим чист? Хуршид биёд. Якум суолим аз номи акои Тӯйчибой, мана худо ҳоҷи шаванд, ва аз номи модари худо раҳматулло якта асп, чӣ як ангуштари тилло. Тоям бари хурсанд мешавад, янгаҳо тиллоям бари хурсанд мешавад. Ҳаматон ба муроду мақсадата тиллу сарсамон бошад. Аллоҳу акбар. Касе ки дасти таккас мерасад, мана Умедҷонро гуфтем, мо хафа нашавад. Такаба сета шутур ҳаст, сета, чорта, панҷта той ҳаст, доллар ҳаст, гов ҳаст, буз ҳаст. Сурубҷон, чӣ хел? Барои ҳамин чанд полвон худо кушояд шасон. Аллоҳу акбар. Ҳар паҳлавон, ҳар паҳлавон шаҳристон бантака ҳар муборак шав, Суробҷон. Мана рӯзи 29 Суробҷон вай мезад ҳарифоно Панҷакимба. Марамат. Не, не, шӯхрон. Ҳафт гол мешавад. Бозон да исол ҳол набар. Ҳол иступ, эй, исмат. Ҳозираш ба эълон худо кушояшон муборакҷон ба худ. Ҳозираш ба 28-ум нофим бад. Де рашна ба гуфти ҷо аст. Худо хоҳад. Соати 9 гуфтем, соат 11 шуд. Барои ҳамин мана худо худо гила кунед. Ҷафар палон кетте. Суолем аз номи акои Тӯйчибой якта асп, аз номи худрахмати модар якта чӣ буд, уштанмими ҳалқи тилло. Ҳалқи тилло ҳам нархи якта асп ангуштари аз номи модарашон, аз номи модари Саид Қассоби ҷури мо. Саид Қассоба раҳмати калон, ҳар ку бузкашои зури зур метиҳад. Худо кунад, соли дута бузкаш метиҳад. Занаш дута ку чӣ? Ин Саид дута якчи аз Самарқандӣ бего. Худо хонаро янга тамошо кун, дар бало мондӣ. Улоқам додӣ, мо зани ёфтем. Буд кифти рост, э боло бурай, кифти рост, э форми вайна пӯшида боло бурай. Рустам хан номдам, айб намедонам, де дунё улоқ бистанди. Майдон ба якта асп аз номи акои Тӯйчибой, якта узук аз номи модари Саидҷон. Мероҷака, марамат. Мероҷака, тебе. Амиршоҳ Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ. Мо нарас биёреди. Ошава. Амиршоҳ Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ аз ки? Ёрӣ. Аспи Ҳоҷишодӣ собиқ паҳлавон. Биё Амиршоҳ, якта асп, якта ангуштарини тилло аз номи модари Саидҷон ва асп аз номи акои Тӯйчибой. Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ Амиршоҳ Паҳлавон, аспи акои Шодибой. Офарин. Шумо назм дӯст Амиршоҳ? Хоб, ман такя ба нисбат. Е ҳол ту зане дидӣ? Запас кардам ондан гир. Шоди ҷӯри мо кардӣ табрик кунӣ шуна. Ҳозир майдон мерафтагӣ такка аз номи Шодиҷон бародари мо, бародари ҳамкори Афзалшоҳ ки соли 2000 дар Душанбе кор мекунанд, $200 амрикоӣ. Боло бардор бардор. Е дор. Нарас, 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 нарас. Нарас. Ҳа, Мама Саид. Мана чемпион, фикрашни чемпион. Поён парто. Мама Саид молодец. Дини дар Душанбе рафта қоил кар омад. Офарин. Худо кушоиши кортиро мулоқот. Молодец. Ҳа, чӣ хел шумо? Е такя боло бардор чикор кардӣ ту, Исмаил? Ҳама аспи бисту шакар буд мена? Ине пули бисёр додем, масъул ҳастем. Ҷамъ бисёр худо рӯйда. Бағалаш бате. Камера. $200 амрикоӣ аз номи Акшодивой. Акшодивой бо командашон инкас бисёр бародари наздик Афзалшоҳ, хати мо ҳам дӯсту бародар. Беҳтарин ҳамиша фаҳмидем бузкаши хиста панҷикӣ омадем. Мана аз номи Фирӯзоншоҳ якти серка омад. Чӣ Фурқаҷон? Ҳамроҳи Шодибой Аббос Паҳлавонин, паҳлавони шаҳр нашнои гӯштингир инкас. Фурқаҷон рафт дар майдон нигоҳ кун. Омадааст питоза дошт. Бузкаши рашнем ҳамин хел соати 9 сар мекунем. Ду та асбошам сар мекунем, барвақттар марҳамат кунед. Шашликчиҳо рӯзи барвақт равитон, шумо як рӯз пеш равитон. Ин шашликошон Ha, to'ycha ketdi. Ha, boy Faxor. Hagu. Солими дар майдон буда 200 доллари амрикоӣ боз дар дасти ҷаҳон паҳлавони деҳаи Фарроб асп бо номи Сипар. Сипар аспи фарзанди раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Марра муборак. Офарин. Солими дар майдон буда 200 доллари амрикоӣ буд. Ҷаҳон паҳлавон деҳаи Фарроб асп бо номи Сипар аспи фарзанди раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Марра муборак. Бахтиёр, бепауза гиред, пауза накунед. Ҷаҳонгир, Ҷаҳонгир, байни ду калонка истед, овоз аҳад сахт назанад, сал истарак шинед, байн башинед. Аҳа. Шуд. Анамҷа шинед. Шинед. Солими рафта истода аз номи нерӯманд Арҷманд набераҳои вориси Қаландар 500 сомон. Аз солими рафта истода 500 сомон пул аз номи Арҷманд нерӯманд набераҳои Қаландари вориси Қаландар 500 сомонӣ ба болои ҳамин солим аз номи Бахтовари Ҷурабек як мошинаи шергузаронӣ 200 сомонӣ, дар умум 700 сомон пул, як мошинаи шергузаронӣ. Лаб. Автомобили 4000 майдона холӣ кунед. Мошини сиёҳ ҳаракат кунед, майдона холӣ кунед. Хуш омадед. Солими дар майдон буда аз номи Арҷманд нерӯманд набераҳои вориси Қаландар 500 сомон пул ба болои ҳамин солим аз номи Бахтовари Ҷурабек Як ширмошина, 200 сомон пул. Буз дар дасти Сироҷиддин, паҳлавони деҳаи Миндона. Асп бо номи Ласети буд. Нағма кар рост агар. Алло. Чива? Буз дар дасти Зарух паҳлавон, Ғазза, Панҷакен. Як солими дар майдон буда, аз номи Арҷманд, Неруманд, набераҳои вориси Қаландар, 500 сомон пул. Ба болои ҳамин солим аз номи Бахтовари Ҷурабек як ширмошина, 200 сомон пул. Гум шуд, доскаш пайдо шуд. Ҳамин, а? Ха. Инҳо ҳама сокинони деҳаи Баҳор, набераҳои амаки Тӯйчи Қассоб ҳастанд. Буз дар дасти Афросиёб, асп бо номи Лидер бурин. Аспи Шаҳзодҷон, деҳаи Ғусар. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Солим 700 сомон пул, як ширмошина. Аз номи Неруманд, Арҷманд, Ҷурабеки Бахтовари Ҷурабек, а? Бахтовари Ҷурабек. Шашликпазо, эҳтиёт кунед акун. Пиёда гурез, пиёда гурез. Тоҷиҳо, ҳаром гӯм натозед, гӯм, гӯм, омана ҷанг мекунанд. Пиёдаҳо, эҳтиёт кунед. Буз дар дасти Суннат. Хуб, буз бекор аст. Паҳлавоно, ҳоло ки буз дар замин, бузро натозед. Буз бекор, солим аз нав меравад. Сабаб ин ки дар дохили пиёдаҳо аст. Буз бекор. Офарин. Такя гирифта биё анҷа. Исмат, такя анҷа гирифта биё. Палвонои муҳтарам, кадом касе ки ҳамин аспа тарафи ҳамин тамошобин ҳай мекунад, солим аст, дар ҷост бекор карда мешавад. Солим гирифта намешавад. Гита биё анҷа такя, Исмат. Ва ҳамин қита майдони хушрӯ ва дар дур ҳамин бачака чон гунаҳай кара. Госпар, такя. +9 929 712 6. Солим аз нав аст. Ҳаракат кунед, дохили пиёдаҳо надароед. Дохили пиёда ки аспҳо даромад, бекор карда мешавад. Солими дар майдон буда, аз номи Неруманд, Арҷманд, набераҳои вориси Қаландар, 500 сомон пул. Ба болои ҳамин солим аз номи Бахтовари Ҷурабек 200 сомонӣ, як ширмошина. Ғолиб ба каса добавка. Ба болои ҳамин солим аз номи акои Ғолибҷон 100 сомонӣ илова гардид. Буз дар дасти Сироҷиддини деҳаи Миндона. Асп бояд бо номи Ласети бошад. Аспи акои Самариддин, деҳаи Миндона. Солими дар майдон буда аз номи Нерӯманд Арҷманд, набераҳои вориси Қаландар, 500 сомон пул. Ба болои ҳамин солим аз номи Бахтоварӣ Ҷурабек як ширмошина 200 сомонӣ. Ба болои ҳамин солим аз номи акои Ғолибҷон 100 сомонӣ илова гардид. Буз дар дасти Сироҷиддин дохили 20 метр аст. Ғайри Сироҷиддин гардонда, ғайри Сироҷиддин гардонда. Натозед, натозед. Якум ин ки паҳлавон ҷавон, дуюм ин ки аз худи поёни натозед, натозед, натозед. Хаймон натозед гуфтем, ба дигар хулоса аз доварон аст. Сироҷиддин паҳлавон, деҳаи Миндона, асп бо номи Ласети, аспи падарашон, асп аз деҳаи Миндона, аспи акои Самариддин. Мара муборак. Паҳлавони дуюм Ҷаъфар паҳлавон, деҳаи Суҷина, асп бо номи Акула, аспи Исломберга, деҳаи Суҷина. Мара муборак. Паҳлавоно, солими калон мешавад. Солими рафта истода аз номи соҳиби асп бо номи Парвоз, деҳаи Мазори Шариф, акои Фирӯз, як адад автомобил шоҳҷоиза. Ҳаракат кунед. Солими рафта истода як адад автомобил. Тозед паҳлавону. То бегония рафта биёд шаш. Ба болои ҳамин солим аз номи модари Фирӯзҷонако, деҳаи Мазори Шариф, 500 сомонӣ илова гардид. Як адад автомобил, 500 сомон пул. Буз дар замин аст. Ба болои ҳамин солим ки бой? Аз номи акои Бутунбой 50 сомонӣ илова гардид. Солими дар майдон буда аз номи соҳиби асп бо номи Парвоз, акои Фирӯз, деҳаи Мазори Шариф, як адад автомобил. Аз номи модарашон 500 сомон пул. Аз номи акои Бутунбой 50 сомон пул. Директор чанд пул доданд? Хуб. Ба болои ҳамин солим аз номи акои Аслонбой, ронандаи Старекс, 1 килограмм танга. Буз дар дасти Фурӯзон шоҳ. Асп бояд бо номи Залатой бошад. Аспи Шуҳратҷон, деҳаи Косатарош. Ба болои ҳамин солим аз номи бародари азиз Арабшоҳ 200 сомонӣ илова гардид. Дар умум як адад автомобил, 750 сомон пул, 1 килограмм танга. Мӯминҷон, хуш омадед. Ба сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Панҷакент алоҳида ташаккурҳои зиёд аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Ҳамаи мо низ миннатдор ҳастем барои хизматҳои шоён, барои тартиботи ҷамъиятӣ дар бозиҳои бошукӯҳи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент. Солими дар майдон буда аз номи соҳиби асп бо номи Парвоз, акои Ферӯз, деҳаи Мазори Шариф, як адад автомобил. Ба болои ҳамин солим аз номи ҳоҷи Маҳкамбой, асп соҳиби асп бо номи Ласети 200 сомонӣ илова гардид. Аз номи модари акои Фирӯз 500 сомон пул, аз номи акои Бутунбой 50 сомон пул, аз номи акои Арабшоҳ 200 сомон пул, аз номи акои мақсад будаме Арслон 1 килограмм танга. Солим солими калон аст. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Буз дар дасти Фароз, Фарози деҳаи Навобод, ҷияни акои Охун. Буз дар замин аст. Солими дар майдон буда аз номи соҳиби асп бо номи Парвоз, акои Фирӯз, як адад автомобил, аз номи акои Арслон 1 килограмм танга, аз номи модари акои Фирӯз 500 сомонӣ, аз номи Арабшоҳ 200 сомонӣ, аз номи акои Бутунбой 50 сомонӣ, аз номи Қандиёр, акои Қандиёр 50 сомонӣ. Ногуфта намонам ки ин ҳама иловакуниҳо аз соҳибмаърака вобаста аст, зеро ки ин аз он шоҳидӣ медиҳад ки соҳибмаъракаҳои имрӯза дар тамоми маъракаҳои ёру дӯстон хизматҳо ва саҳми худро дареғ намедоранд. Паҳлавона эҳтиёт кунед. Акои Беҳрӯз Замонов, деҳаи Урметан, болои мошин назди ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Марҳамат кунед. Буз дар дасти Муҳаммад Саид аст. Майката буз дар дасти Афросиёб, асп бо номи Лидер. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Ҳаракат кунед. Кадом меҳмон? Байни пиёдаҳо надароед. Солими дар майдон буда як адад автомобил, намедонам аз 1000 сомон зиёд пул. Ҷангир шуд. Солими дар майдон будааст номи акои Ферӯз соҳиби аст бо номи Парвози Мазори Шариф. Як адад автомобил аз номи модариешон 500 сомон пул, аз номи акои Бутунбой 50 сомонӣ, аз номи акои Арслон 1 кило танга, аз номи Арабшоҳ 200 сомон пул. Бо пули ки омад якта? Аз номи акои Қандиёр чанд? 50 сомон пул. Боз дар дасти Фароз, Фарози Навобод, аспи акои Қузибой, асп бо номи Манчестер. Фарозам мошингирия ёд гирифтанд. Ҳаракат кунед. Боз дар замин аст. Мутаассифона. Фароз офарин, яке аз ҷавононе ки ояндадор, худо хоҳад паҳлавони нағз мешавед. Шумо бояд шавед, зеро ки ҷияни Қодирбердӣ ҳастед. Ҳаракат кунед. Солим як адад автомобил, намедонам аз 1000 сомон зиёдтар пул. Ҷаҳонгир, ин дафъа то рафтем нагӯм накунед, ман заф сардодагӣ набошам намешавад. Майлаш биёед. Хуб, бародаро, ҳар як маъракаи бузкашӣ беёру бародарон, дӯстон ба беёру дӯстон намешавад. Онҳое ки дар ин бозии бошукӯҳ саҳми худро гузоштанд, вақт ёфта мобайн мобайн ном гирифта мегузарем. Аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов як саруштур, аз номи муовини эшон Дӯстзода Афзалшоҳ, деҳаи Қумоқ, соҳиби асп бо номи Тоҷикистону Анқара ва Атела, як саруштур. Аз номи Шерзод Ҳоҷиев 3000 сомонӣ, аз номи Ориф Нарзиев 300 сомонӣ, аз номи амаки Мирзо 200 сомонӣ, аз номи Баҳрулло писари Хайрулло 500 сомонӣ, аз номи Арҷманду Нерӯманд набераҳои вориси Қаландар 500 сомонӣ, аз номи писари Ҳусни, аз номи Имомиддин ва Муҳаммад писарони Ҳусниддин як телевизор ва 500 сомонӣ, аз номи Ҳоҷи Саъдӣ соҳиби асп бо номи Бошукӯҳ 1000 сомонӣ, аз номи акои Маъруф 200 сомонӣ, соҳиби Стингер ин кас. Хуб, Ҳоҷи Маҳкамбой деҳаи Мазори Шариф соҳиби асп бо номи Ласети як адад автомобил, аз номи амаки Меҳроҷиддин бо тахаллуси Меҳроҷи Спорт соҳиби асп бо номи Бургут аз шаҳри Ургут 200 доллари амрикоӣ, буз дар дасти Муҳаммад Саид солими дар майдон буда як адад автомобил, 1000 сомон пул, буз дар дасти Муҳаммад Саид буд, буз дар замин аст. Шуд, шуд, ин дафъа аз номи Азамат Шамсиев деҳаи Чорбоғ соҳиби асп бо номи Тигр Рувин Леон як адад уштур, солими дар майдон буда аз номи соҳиби асп бо номи Парвоз акои Фирӯз деҳаи Мазори Шариф як адад автомобил, аз номи модарашон 500 сомон пул, аз номи акои Бутунбой 50 сомонӣ, аз номи акои Арслон 1 кило танга, аз номи Арабшоҳ 200 сомонӣ, аз номи ки будан якс дига акои Қандиёр 50 сомонӣ. Дар умумаша ёфта гиред. Давоми саҳмгузорон аз номи акои Обиҷон Ҳоҷи Обиҷон ако банкер деҳаи Суҷина соҳиби асп бо номи Касимзод як сарасп, аз номи ман ози ҳами солиме ки гуфтем аз номи акои Фирӯзҷон як адад автомобил. Хоб, аз номи акои Музаффар 300 сомон пул, аз номи акои Намози Пажар 200 сомон пул, аз номи Бахтовари Ҷурабек як ширмошина 200 сомон пул, аз номи муаллимаи Анзурат як занҷираи тилло ва як кампал. Ҳоҷи Абдуазиз деҳаи Зиддӣ соҳиби асп бо номи Прадо 0808 ва Мустанг 1000 сомон пул. Аз номи Фарзин, набераи Мулло Искандар, 200 сомон пул. Ин стойки Исмат бурину неква чи? Ки? Давомаш. Аз номи Фурӯзон, набераи Намози Пажар, 200 сомонӣ. Аз номи ҳамсинфони амаки Тӯйчи Қассоб, соҳиби асп бо номи Чилмеҳроб ва Шафақ, 1100 сомонӣ. Аз номи Дилангез ва Меҳрангез, набераҳои усто Ёрбой, 100 сомонӣ. Аз номи фарзандони акои Қодир, соҳиби асп бо номи Яблока, Мизробшоҳ ва Муҳаммад Исоқ, 400 сомонӣ. Аз номи Мулло Нурхон, 500 сомонӣ. Буз дар дасти Сироҷиддин паҳлавони ноҳияи Шаҳристон, асп бояд бо номи Зарафшон ё Европа. Буз дар дасти Муборакшо буд, буз дар замин аст. Давоми саҳмгузорон. Аз номи Фурӯзоншо паҳлавони деҳаи Амондара, фарзанди акои Фурқат, як сарсерка. Аз номи акои Содиқ, шаҳраки Суғдиён, 100 доллари амрикоӣ. Аз номи Карамхон, 100 сомонӣ. Буз дар дасти Ҷаҳон, Ҷаҳони Фароб, асп бо номи Спартак, Спартаки Шамси Чӯпон. Ҳаракат кунед, паҳлавон солими дар майдон буда. Як адад автомобил, 500 сомон пул аз номи модари акои Фирӯзҷон, соҳиби асп бо номи Парвоз, 50 сомонӣ аз номи Бутунбой. Ҷаҳон аст, ҷаҳон. Ҳалол, ҳалол. Як адад автомобил, 1000 сомон зиёд пул, 1 килограмм танга. Ҷаҳон паҳлавон, деҳаи Фароб, асп бо номи Спартак, Спартаки Шамси Чӯпон, шаҳри Панҷакент. Марра муборак. Солими рафта истода як сарбуз ба болоями Солим аз номи Музаффар, 300 сомон пул. Акои Охун, хуш омадед. Каммо хуш омадед. Ба каса аз номи акои Охун Бобоев, соҳиби асп бо номи Рембо, 100 доллари амрикоӣ ворид гардид. Солими рафта истода як сарбуз аз 200 доллар. Баъди хоб, баъди ин солим аз номи акои Охун Бобоев 200 доллари амрикоӣ мешавад. Ҳозира солим як сарбуз аз номи акои Музаффар, 300 сомон пул. Салому алайкум. Акой Сино. Азам шумо аз деҳаи Майката. Зинда бошед. Адҳамҷон, Ғуфрону Комрону ва Маҳмавай ҳасту Мақсадилло ҷӯре 100 сомонӣ аз номи ман Адҳамҷон аз деҳаи Болош монама? Не, не, ҳол намонед. Аз номи ман риоя кунед, тамом. Касаба. Касаба. Хоб. Аз номи амаки ки будед? Амаки Адҳамҷон. Амаки Адҳамҷон, деҳаи Майката, пайвандони Комронҷон ако. Хоб, хоб, зинда бошад. Хоб, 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 зинда бошад. 100 сомонӣ вориди касса гардид. Солими дар майдон буда, буз дар дасти Абдураззоқи деҳаи Моғиён, пушти Қурғон. Бобокалонов Абдураззоқ Самаридинович, деҳаи Моғиён, асп бо номи Ситораи Моғиён, аспи акои Баҳром. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Солим як сарбуз, 300 сомонӣ аз номи акои Музаффар. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Мухлисои Моғиёнам ҳам инҷо ҳастанд. Буз дар дасти бобои Фаххор, паҳлавони деҳаи Урметан. Асп бо номи Тойота, аспи Беҳрӯз Абдуллоев, деҳаи Урметан. Марра муборак. Солими мера Солими мерафтагӣ аз номи соҳиби асп бо номи Рембо, акои Охун Бобоев, деҳаи Навобод, $100 як сар буз меравад. Оянда Солимам аз номи ҳамин ако мешавад. Боз як сар буз $100. Солими рафта истода аз номи Охунҷон Бобоев, деҳаи Навобод, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, $100 як сар буз дар майдон. Давоми саҳмгузорӣ мегӯӣ? Хоб. Ҳамин разведки манам стабилизаторам бозми? Солими дар майдон буда аз номи Охунҷон Бобоев, соҳиби асп бо номи Рембо, $100 як сар буз. Буз дар дасти Афросиёб. Пиёда гуррез. Солими дар майдон буда аз номи Охунҷон Бобоев, буз дар замин аст. Аз номи акои Шералӣ Ҷалилов 100 сомонӣ ба болои ҳамин Солими лова гардид. Як сар буз, $100, 100 сомонӣ. بعد این سال ما تعریف کنه بعد این سال ما چی؟ Солими дар майдон буда аз номи соҳиби асп бо номи Рембо Охунҷон Бобоев, деҳаи Навобод, $100, як сарбуз ва аз номи акои ки будам кас Шерали Ҷалилов 100 сомонӣ илова гардид. Ҷаҳонгир, як бор пеши оинатонро бинед, тоза кунед, агар чиркин бошад. Тоз карги. Боз дар дасти Сироҷиддин паҳлавони ноҳияи Шаҳристон асп бо номи Арёл, Арёли ноҳияи Айнӣ, деҳаи Урметан, аспи бобои Турдӣ, солим як сарбуз, $100, 100 сомон пул. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Ҳаракат кунед, мустаҳкам шавед. Буз дар замин. Фурӯзоншо ҳаракат кунед. Киёна? Пиёдаҳо берун буред, пиёдаҳо. И кепкаи кач пӯшида даромада куҷо меред, бурад? Пиёдаҳо аз майдон берун бароед. Боз боз дар дасти бобои Фаххор Ҷамшед ҳаракат кунед. Ҷамшеди рӯзиёбнок, бобои Ҷурабек. Солими дар майдон буда аз номи Охунҷон Бобоев як сарбуз, $100, аз номи акои Шералӣ 100 сомонӣ илова гардид. Буз дар дасти Ҷамшед аст. Ҷамшед ҳаракат кунед, фарзанди Аббос паҳлавон. Фурӯзон шо. Ҳаракат кунед. Боз дар дасти Фурӯзоншомӣ Фурӯзоншоҳ. Берун хӯ. Офарин назди марра. Ҳаракат кунед. Кани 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 Муҳаммад Саид. Боз дар дасти Муҳаммад Саид. Ғайри Муҳаммад Саид гардонда. Ғайри Муҳаммад Саид гардонда. Ғайри Муҳаммад Саид гардонда. Муҳаммад Саид аст. Кашидан иҷозат аст албатта. Ҳама паҳлавонҳо хуш омадед. Бутсифолми? Муҳаммад Саид паҳлавон деҳаи Майката асп бо номи Торнадо, аспи Ҳасангаӣ, деҳаи Майката. Солим як сарбуз $100 100 сомон пул буд. Аз номи Охунҷон Бобоев марра муборак. Муҳаммад Саид солиматон ин тараф ба ин тараф. Кашидани хело хуб буд. Меҳроншоҳ паҳлавон деҳаи Дашти Қозӣ. Офарин, кашидан иҷозат аст. Солими рафта истода як адад телевизор ва болои ҳамин солим аз номи Муҳаммад ва ки Шамсиддин фарзандони акои Ҳусниддин 500 сомон пул, як адад телевизор 500 сомон пул. Аз номи Имомиддин ва Муҳаммад фарзандони акои Ҳусниддин 500 сомонӣ ва як телевизор аз хазина. Ҳаракат кунед. Солими дар майдон буда аз номи Муҳаммад ва Шамсиддин, аз номи Имомиддин ва Муҳаммад фарзандони акои Ҳусниддин 500 сомонӣ, аз номи соҳиб маъракаҳо як адад телевизор. Солим як адад телевизор 500 сомон пул. Буз дар дасти Нодир паҳлавони Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Ғайри нодир гардонда, ғайри нодир гардонда асп бо номи Шамшоди Ҳоҷи Зубайдулло. Бале, бале, бале. Солими дар майдон буда аз номи Муҳаммад ва Шамсиддин як адад телевизор 500 сомон пул буд. Нодир паҳлавон Ҷумҳурии Ӯзбекистон асп бо номи Шамшод, Шамшоди Ҳоҷи Зубайдуллои Варзиканда. Марра муборак. Солими мерафтагӣ аз номи муаллим Солими рафта истода аз номи муаллимаи Анзурат як занҷираи тилло ва дастбонаи тилло ва як кампал. Нодир ака, sizni chaqiryaptilar. Солими рафта истода аз номи муаллимаи Анзура сус кунед. Як занҷира, як дастбона, як кампал. Ина фақат кампалаш тилло не тамом. Ҷаҳонгир рафтем. Шуд. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Акои Шукриддин назди марра биёед, шумо ино интизор. Чӣ мегӯед ако шумо? Чӣ мегӯед ако ҷон? Боз дар Нодир ака назди марра бед. Боз дар дасти Абдуаҳад. Солими дар майдон буда аз номи муаллимаи Анзурат як занҷира, як дастбонаи тилло, як кампал. Гузар дасти Абдулаҳад паҳлавони ноҳияи Шаҳристон. Нарасед, эй, натозед, натозед. Ой, натозед. Эй, паҳлавонон, натозед. Натозед. Аҳад мулло, Аҳад, Аҳад, Рустам мулло, ҳама инҷа биё. Биё инҷа. Аҳад инҷа биё. Чӣ гап шуд? Чӣ чӣ бисту? Алишер чӣ бисту? Ти ҳозир. Ҳасту. Аҳад чӣ гап? Ту чӣ хоҳӣ кати карсудӣ? Удам эсе бас ки бас. Бас ки бас. Бас кунӣ. Бас кун Алишер. Удам ман пеш аспой гузам ман гам назадам ата. Ҳурмат кун, ҳурмат дор. Красный карточка бира бозӣ. Бира. Бира бира ки бигирӣ. Ту чӣ мебасар мардум зӯр мекунӣ? Удам пеш аспой ман гам назадам ата. Ана хеле мекунам. Мулло Ҳайдан, давай гап, давай ҳайдан ман ҳама зидам чӣ гап. Аҳад полвон аз Шаҳристон карточкаи сурх. Ҳагу. Ҳагу бардор. Ман хуб бардоштам ата. Ман аёнатон мутамистам. Ҳагу. Бобда қамчи мизанӣ ҷаба? Бро, фра, аз майдон бро. Тез, тез. Будам дар шурта хуб бардоштам. Пеш асбоб ман медонам те ки овард каттаги мегунда инҷа. Равад пеш ола хутоқтан гир. Ва бро. Аҳад мулло майдонро холӣ кун тез. Таке бардор. Алишер, бачи ки бач Мансур. Кам ҳурматот дор ҳар дуям. Ҷанҷол кун, биё ман ҳал мекунам. Фаҳмидӣ? Ҳаги кам Алишер ро. Ҳаги, дай. Ҳаги равад калла кам сигам дозам. Майдон холӣ, пиёда, майдон холӣ кун ту. Ҳаго, майдон холӣ кун, пиёда. Пиёда майдон холӣ кун. هاي على شيء بشكل نظر منك بشكل ما ادري ولقطه ايش والله ما يلقطون ما يتعجب عنك احد احد ما تقلكم. خب солим боз ҳамун солим аст. Аз номи муаллимаи Анзурат як адад дастбона, занҷираи тилло, як кампал. Солими рафта истода як адад занҷира, як адад дастбонаи тилло. Кадома? Солими дар майдон будааст. Номи муаллимаи Анзурат як адад занҷира ва дастбонаи тилло, як кампал. Боз дар дасти Ҷаъфар паҳлавон, деҳаи Суҷина. Ҳаракат кунед, паҳлавон, аспякҳои Ҷурабек боред. Кани, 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 ҳа, камтари дигар ғайри Ҷаъфар гардонда мешавад. Кани, натозед, натозед, ҳалол, ҳалол. А, хуб, хуб. Солими дар майдон буда як адад занҷираи тилло, як адад аспонаи тилло, як кампал. Акои Ҷаъфаршо, бургута биёред. Асп бо номи чӣ бидин? Акои Ҷӯрабека аспашон декорӣ кирад. Асп бо номи Японча. Акои Раҷ, бургута баред, бургут. Солими мерафтагӣ аз номи ҳамсинф аз номи ҳамсинфони Тӯйчи Қассоб 1100 сомон пул. Солими навбатӣ як адад уштур мешавад. Уштур ҳозира солим не, навбатӣ ҳозира солим аз номи ҳамсинфони Тӯйчи Қассоб 1100 сомон пул. Аз номи Рустам, набераи ворид гӯм, набераи амаки Раҳматбой 200 сомонӣ вориди касса гардид. Пиёдаҳо, пиёдаҳои дасти рост аз майдон берунтар бароед, майдона холӣ кунед. Солими дар майдон буда аз номи ҳамсинфони амаки Тӯйчи Қассоб хаткунандаҳои мактаби 100 сомонӣ ба болои ҳамин солим аз номи акои Умеди Чӯпон, деҳаи Навобод илова гардид. Солими навбати як саруштур аст. Навбати я меҳмоме ки овардасен нашинохтам. Солими дар майдон будааст номи ҳамсинфони Тӯйчи Қассоб, хаткунандаҳои мактаби интернати деҳаи Хусар, соли 1961, 1100 сомон пул. Аз номи Умеди Чӯпон будам, ин кас ки буданд? Аз номи Умеди Чӯпон 100 сомон илова. Боз дар дохили 20 метра ғайри ҳамон паҳлавон гардонда. Як минут натозеде. Натозед. Нарасед. Натозед. Хоб. Sarboz. Nemidonim, ҳозир гуфтим я. Хоб. Хоб. Матч. Дар майдон ҳунарнамоӣ хеле хуб буд. Хоб. Сарбоз паҳлавон, ноҳияи Шаҳристон, ноҳияи Спитамен, асп бо номи Анқара, аспи Дӯстзода Юсуфҷон, деҳаи Қумоқ, солим як саруштур. Солими дар майдон буда як саруштур, паҳлавон, сарбоз паҳлавон, ноҳияи Спитамен, асп бо номи Анқара, аспи Дӯстзода Юсуфҷон, деҳаи Қумоқ, як саруштур. Марра муборак. Рахш назди марра. Солими мерафтагӣ боз як саруштур аз номи Армонҷон, фарзанди акои Саиди Қассоб, набераи Тӯйчи Қассоб, як саруштур. Дур баред. Акои Эраҷ назди марра. Солими рафта истода аз номи Армонҷон, фарзанди акои Саиди Қассоб, набераи Тӯйчи Қассоб, як сар уштур. Амаки Тошпулот, клиентотон назди марраба интизор шумояд. Ҳоле нағалтидааст? Ҳоле акнун нав. Акнун ғалт. Боз дар замин пиёда ҳамроҳ нашавед. Пиёда надароед. Ҳоле надаромдагеду надароед. Солими дар майдон буда аз номи Армонҷони Саид Қассоб дар дохили майдон пиёда аст. Пиёда агар биёяд буз бекор мешавад. Дар майдон пиёда аст. Акои Туғралбек ҳам пиёда равед, намедонам барошта мебиёред ми, сурат гирифта мебиёред ми, ман намедонам. Дар дохили майдон пиёда қарор дорад. Аллоҳ раҳмат. Солими дар майдон буда Солими дар майдон буда аз номи Армонҷони Саид Қассоб як саруштур боз дар дасти Фурӯзоншоҳ аст бо номи Залатой. Залатои Шӯҳратҷони косатарош. Ҳаракат кунед паҳлавон. Солими дар майдон буда як саруштур аз номи Армонҷони Саид Қассоби Тӯйчи Қассоб. 1000 сомонӣ аз номи акои 1000 рубли русӣ аз номи Тоирҷон ҳамсинфи Саиди Қассоб вориди касса гардид. 2000 рубли русӣ аз номи Комёрҷон ба кӣ? Аз номи Комёр 2000 рубли русӣ ба болои ҳамин уштур. Як сар уштур 2000 рубли русӣ. 50 сомонӣ аз номи фарзанди акои Тоҳир ба болои ҳамин уштур сам гардид. Як сар уштур 250 сомон пул. Номашон Эҳсон. Паҳлавон ҳаракат кунед. Ба болои ҳамин солим 50 сомонӣ аз номи Азизҷон илова гардид. Аз номи Арслони Старекс 50 сомонӣ илова гардид. Дар умум як саруштур 2000 рубли русӣ 200 сомон пул. Паҳлавон ҳаракат кунед. Боз дар дасти Зариф борин, боз дар замин. Аз номи Сиёвуш Мазори Шариф набераи акои Мирзоамин 100 сомонӣ илова гардид. Як сар уштур 2000 рубли русӣ 300 сомон пул. Аз номи акои Резвон, деҳаи Ёрӣ, 100 сомонӣ илова гардид. Аз номи акои Озар, фарзанди амаки Маҷамбой, 100 сомонӣ илова гардид. Дар умум як сар уштур, 2000 рубли русӣ, 500 сомон пул. Солими дар майдон буда як сар уштур аз номи Армонҷони Саид Қассоб. Ин чӣ? Набераи Тӯйчи Қассоб, деҳаи Баҳор, ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ, соҳиб маъракаи имрӯза. Ба болояш ҳаракат кунед, паҳлавоно. Муҳаммад Саид, ғайрат кунед. اکرم فتاح مزار شریف. اکرم فتاح. Аз номи акои Акрами, фарзанди акои Фаттоҳ, деҳаи Мазори Шариф, 100 сомонӣ илова гардид. Як сар уштур, 2000 рубли русӣ, 600 сомон пул. Ба болои ҳамин солим аз номи акои Амрулло, ронандаи спринтер Панҷакен Негнот, соҳиби асп бо номи Ахтар, деҳаи Негнот, 100 сомонӣ илова гардид. Як сар уштур, 2000 рубли русӣ, 700 сомон пул. Биёед як уштур 1000 сомон пул гуфтан гирем. Бузардасти суннат, суннати киштудак. Ба болои ҳамин солим аз номи Мулло Искандар 100 сомонӣ илова гардид. Солими дар майдон буда раис, солими дар майдон буда буз дар дасти Шириншоҳ, аспи акои Фурқат бурид. Солими дар майдон буда буед акои мақсад аз дуни давра, дар дохили давра пиёда, дар дохили давра пиёда. Хай бароштоз охи вай аниқ чиз. Дар дохили давра пиёда акои мақсад, мана ман ном ба ном гуфтам, пиёда бардошт. Баъд паго аз ман домангир нашавед. Буз ғалтиду, аммо акои мақсад дар миёни давра дия. Ҳеҷ хе ман дидосем, ман чимон. Солими дар майдон буда аз номи Армонҷон, додараки азиз, фарзанди Саиди Қассоб, набераи Тӯйчи Қассоб, як саруштур, ба болояш 1200 сомон пул. Ба болои ҳамин солим аз номи Тошпӯлоди оҳангари деҳаи Боғча 4 пар нал. Ин нала бо дар шутур назанетон. Боз дар дасти Ҷаҳон асп бо номи Кашмирякои Олимҷон. Солими дар майдон буда як саруштур, 1200 сомон пул. Боз дар дасти Ҷаҳон паҳлавони деҳаи Фароб асп бо номи Каш. Хуб, боз дар замин беҳзод кунед шумо. Чилетон аҳад боло буроваред, фаррак нохӯлад. Солими дар майдон буда як саруштур, 1200 сомон пул.